Ассалому алейкум, бародарои азиз. Шерӯнар, чӣ хелен? Сӯзакин, хубакин. Худованд соз бошен, тень бошен. Бародаро, хоҳаро, бобоҳо, момо, любойтат, фарқш нест. Аввалин дараҷае ки ман чизиро ки ба қайд мегирам, аввал бугумтон бародарое ки даётон боша, эфирда ман зада будам, падаркар як бародар зада буд, яъне ки бародаро то имрӯз қариб як моҳ мешава, наёмадай, нагирифтай, на телефон ҷавоб мета. Инаш падаркаш бародарҷоно, ина падаркаш ҳамон қариб ки пакет чалиш кардем. Пакет шо ман клиента биро ман рафтан чизоша гирифтем дар ин дурун. Гӯш кунен, бародаро, лайк, комментария. Фақат дами чӣ қадр комментария бисёр бинависен, ҳамон қадр комментария бисёр хубай бародарҷоно. Бинависонем ки мы ҳамира чикор кунем. И амонатай бародаро. Мы барои қадар чиз мақсад оқибати хидмат, охирати хидмат намесӯзонам. Худ ман намедонам, шумо бигӯен ки ман намедонам. Айсар бигзарон ягон бародари дига бигира, фарқш нест. Миём як бори дига эфир мекунам, як та дига бо ҳам хел падарка мемонам, бигзор ду бародар да биғалта. Бигзор да ду бародар. Шумо чӣ мегӯен? Бинависонен комментария, лайк бизанен. Бародаро иҷа суми каматам нест. Иҷа нормал неай. Барои сайғирои камбағал нормал неай ва дастач неай бародарҷоно. Барои ҳамин шумо бигӯен ки бояд ки ман чӣ кор кунам. Амонати шумо да, яъне ки хиёнат бародарҷоно, дар амонати шумо яъне ки хиёнат нашава. Ман хиёнаткор нестам. Хоб мерем сари масъала бародарҷоно. Ҳозир ман магазина ишонтон метавонам як бори дига бародарое ки чизитон дар кораи номеро да заказ кунен. Любой ҷо территорияи Москва, неми Москва, любой ҷош бародари азиз, доставкаш аз ҳисоби худи магазин Золотои Вода. Дигаш бародаро, шумо чизе ки харидорӣ мекунен, шахсе ки аз 3000 то 3000 мехарӣ бародарҷон, падаркаҳош қади бо аддуши падаркаш қади хеле даволӣ мешавад ва бо скидкат мекунад. Шерӯнар, иҷа як какой-то халам палам неста. Иҷа чизое ҳастанд ки мақсад хай бародаро худшон медонанд. Кадом бародарое ки омагиян, алҳамдулилло, медонанд ки мо чӣ кор мекунем ва чӣ кор намекунем. Бародари азиз, бия апаҳо. Апанос набудро тамошо кардам, миги худат чизо тавӣ биркун, мо як навор мона мекунем. Чӣ гуфти апаҷон? Вот, нигоҳ кунем бародари азиз. Ҳозир апама ҷавоб тем. Шумо ёро бачко мегӯни қадр мо видео хеши. Стопш кун. Оз стопш кун. Ҳо. Апа қидиш. Бародаро, амонатона бигирен, дар сари ман наеста, галавнои бора бигирен. Бинависон ки штоби ман бигӯм ки чӣ кор кандар кор. Ва бародарҷоно, шахсонет ки бародарое ки иммунитетшон пастай силта. Нигоҳ кунем бародарҷоно. Ахиҷон пеш биё, ишошомте. Мақсад хушубу биян анам хело. Бародари азиз, шахсонет ки иммунитетон пастай бародаро, барои бародарое ки спортсмен, мақсад шалпар мешаванд, чиз мешаванд, ино беҳад хуб аст бародаро. Ино ҳам барои зан аст, ҳам барои мард ҳаст. Бародарҷоно ҳаст аст барои фоиза, яъне ки зиёд кардан ҳам мардонагира фоизша зиёд мекунад. Ба фикрем ки шумо фаҳмиден. Бародарҷоно иҷа ҳаст барои бародароне ки мақсад давлени дорам, барои бародарое ки ҷигаршон касал аст, барои бародарое ки дилшон касал аст бародарҷоно, барои бародарое ки касали қанд дорам бародарҷоно, метавонанд смела номер да бибурен, аз номи вовой лангаре гап занем, покизаем хел скидка ҳаҷараҳуҷу рафтестаем. Нигоҳ кунем бародарҷоно. Барои гурда, барои дил, барои любой намудаш, яъне ки бародарҷоно дар иҷа доривои гиёҳӣ ки мебинен ҳаст. Инаиш нигоҳ кунен, аз моия барои иммунитет баланд кардан моивори мелути, мезаниш моивори сағира мелути. Барои ҳам бародарҷоно метонен муроҷиат кунен, метонен занг бизанен ва бародарое ки ҷои ҳами асосиш да мерем да ва бародарое ки мехоҳем риш биборем, бародаро результат мара додагиай. оли ман ай 25 даже задагӣ нестам бародаро. Фақат задам 5% задам 15%. Яъне ки дар мо ҳастай ки 25% бародарҷоно. Метонӣ муроҷиат кунӣ. Шерӯи нар просто арзон бародарҷоно. Просто ҳозир ҳамин чизе ки дар кораи бародаро, барои бародаро инами мо фақат ман гуфтагим ки бояд ки скидка арзон бирава. Пайса ҷеба ки мардак да бисёр народ, дар шумо арзонтар шава. Яъне ки нигоҳ кунед ки ҳамин доставкаша бо чӣ хел вай кардем бародаро. Доставкаша бепул барои шумо рафт. Ва бародарое ки масъалаи ришта гап
сағира ҳами барои риш гирифти шодкаш бепул падарка шодкаш ҳами занг биза шодкаша бепул мегирим нигаҳ кунем бародарҷонам мерем и барои бародарое ки ришошо дроз ҳастанд ришора светли мегира ози айн шай ака гармида камтарак некрасивай мақсад хеле роғанӣ мето аз зимистонда чоткай бародари азиз ози айн шай ва мутаассифона ришмон пастаракай сағира то собуни мушк кабгу то собуни мушк ҳастай дури любой намуд собун ҳастай бародарҷонам нигаҳ кунем бародари азиз барои масъалаи вест гирифтан бародарое ки мехоҳен вест бигирен нигаҳ кунем бародарҷоно бародарое ки мехоҳен вест бигирен ҳаст ин намудаш ҳаст бародаро ҳаст ин намудаш и чиста турецкия бародаро никакой-то паделка маделка ягон чиз не чиста оригиналия бародарҷоно мегири ҷура мезаниш ҳами ҷошда вест мета просто бародарои азиз кам-кам ҳами машқ кунем ки чтобы ҳами танара чотка кунем сағира ҳами машқи карди любой кас бибина таната бига танаш мақсад созай машқи накарди вест мета бародарои азиз ҳами машқ дигаҳай бародаро ҳами мезаниш адуши хидат да мегирӣ бародароа клиентоан занг зестан ана метонен ин намудаш ҳаст бародарҷоно ин намуди дигаш ҳастай бародарҷоно ин намудиш яъне ки мо 4-5 намуд дорем 4-5 намуд ва сами арзонаш самиван меган чӣ меган ҳами мақсад ин намудаш ҳаст бародарҷоно бародаро мы ягон ҷора пас занӣ нестем ягон ҷора чиз кардани нестем баъзет мегӯем ки дар дигар ҷоҳо арзона дар дигар ҷоҳо и хеле дар дигар ҷоҳо у хеле бародаро як чиза меган качество мардак дар кориш мегӯяд ки ман ҷавоб мегӯм дар чизам барои ҳам қадар и чизо просто так савдо карда намешавад як чиза сертификатсия меган як чиза документ меган бародарҷоно барои ҳам қадар шероинар смела метонен заказ кунен баъд нами як духии ки барои мекунем мега ки айноми бобои лангари и меганад бо бародаро мега айноми бобои лангари айнами хидаш 1,5 местам ма мегӯ ки падаркак бародарода меравад дар кад намозша мехона ба бӯи хишк медони чӣ қадар мада савоб меояд ҳазор ки дар комментариам душмон кунам гу парво намекунем барои чи барое ки инайра мерава мезана мардак мерава дар намозаш чӣ қадар аз пешаш мегзари бӯи хиши ҳаму мезана ҳаму дар димоғи ҳаму бародарое ки дар намозанд ку ҳаловат мебаранд дар ма савоб меояд фаҳмидена ки бародари азиз барои чӣ ма сукут мекунам хаб мекунам ана бародарҷоно мерем масъалаи фарбева ва масъалаи вест гирифтанда бузбала шиданда айнан ин намудаш ҳаст бародарҷонам ҳастай ки бародарое ки мехоҳен хароб ше просто иштиёра мекуша сағира иштиёта мекушад ду рӯзи чӣ намехӯри дига ҳамун ов мехӯри мегарди тамом дига ин масъалаи иштиёда бародаро якчанд намуд дорем масъалаи хароб шидан иҷа мо якчанд намуд дорем ва бародарое ки нигаҳ кунем бародарҷоно бародарое ки устухоно дард мекунад сақҳои зону сақҳа гуфтам ина зонуанд хит кардем бародаро мисол ҳаст мазои ҳастанд мазои беҳтарин ҳастанд бародари азиз метонем ки муроҷиат кунем иҷа чанди намудош ҳастай бародаро ҳаст арзонаш ҳаст қиматаш ҳаст ин намудош ҳастанд бародаро ҳастай ин намудаш ҳастай нигаҳ кунем просто ҳами чивори сис мекунем мезаниш дар ранги маславория метонем ки бародари азиз муроҷиат кунем камтар видеомон дроз мерава бародари азиз яъне ки видеои ҳастай ки иншоалло ки ягон чиз не ягон чиз сона меёвем ва бародарое ки ай касали пӯст танқисӣ мекашем барои касали пӯст бародарое ки хориш мебурояд бародарҷоно дар танаҳотон хориш мебурояд ҳастай ин намудаш ҳастай иҷа яъне ки нигаҳ кунем да бародарҷоно чанди намудаш ҳастай ина диден чанди намудаш ҳастай ай инами як шума бародароро ишон мутем ки бибинанда инайра ма покза чапа кардам нигаҳ кунем бародарҷоно ин намуд кремо ҳастай бародари азиз и ҳам барои занҳо ҳастай ҳам барои мардҳо ҳастай мардҳое ки рӯотон ягон донача сияча ва ягон чиз дора рӯотон ягон безебас ягон рӯғанӣ бисёр дора бародари азиз и қракаи намияй заказш мекунӣ шер нар мезаниш мехапиш мехали мегӯй ки нав 16-солаи тажин барам қадар шерои нар метонен қадом медад ки дар корай номеро да бубуроен муроҷиат кунед ана ҳозир нигаҳ кунен як чизи дигарро бародаро ишонтон метам бародарое ки хиникӣ дорем дастройка кор мекунем
намедонам да берун кор мекунед бисёри ҷоҳо да мешинен да болои семен мешинен бародаро хиникиай и зад нимоса ки монди хиникид мезана бародари азиз барои ҳам қадар бо барои зад нимосам тарбияам кардан дар кора гу бародаро намешава простатаку барои ҳам қадар и ҳастаи свечаҳо свечаҳое ҳастанд ки бародаро барои хиникира гум карданай автоматически гум мекунад бародаро ино беҳад хубанда беҳад качественӣ созанд попробит кунем бародаро аки ма ба ҷош наёмадам оливо яъне ки бародари азиз метонем чиз кунем и ҳастаи ҳам женскоеш ҳастаи ҳам мужскоеш женскоеш дар хубиш дар чие ки мақсад касалии хиники ҳам зан мардам бисёр касалии хиники дора бародарҷоно беҳад хубӣ дора беҳад ва ин намуд маслоҳое ҳастаи барои занҳое ки мақсад худшон медонанд ки касали женский касали касалора уно худшон медонанд дардиво ба худшоне бародаро дардиво худо соф ба мура наҳибара барои ҳам қаб бародарҷоно як чизи дигарам мегумтон бародарое ки эпидемияи паста бародарое ки оилаҳотон қатӣ бародарое ки мақсад янга қатиен нигаҳ кунем бародарҷоно и ҳамун чизе ҳастае ки бародаро ира мезаниш то саҳара ҷиф мекунӣ и бародари азиз яго какой-то халам палам неста ира и качественӣ бародаро качественӣ ҳамин задиш бародар результатат надод ку ними занг биза бугу бобои лангари ту бугу мардак набудай бугу ман чизеро гуфтам бародарои азиз чизеро ки ман попробит кардам чизеро ки ман истеъмол кардагим бародаро совет метам чизеро ки накардам хай бо пирсон мекунем ки киҷош чӣ хеле киҷош чӣ хел нестай барои ҳам бародарҷоно метонем ки смела заказ кунем бародарое ки безан ҳастен мегӯем ки барои зан бигирем ку ҳастай ин намудош небуд дигар намудош ҳастай мақсад дами ҳиссиёти мардонагита зиёд мекунанд камтар мекунанд и хел зиёди бад намекунанд барои ҳам қадар шумо метонем ки ана занг бизанем бародарда телефонда ҷавоб мета бигем ки зан надорам мара ҳаму хели вай метонӣ ки дастафка кунӣ роҳӣ кунӣ ӯ мегира роҳид мекуна уже ӯ медона ки чӣ хелиш дар кора бародарое ки зан дорем мегӯ ки ман зан дорам мисол пешниҳодат мекуна беҳтарин ша яъне ки ана миша и ҳаст да намуд як намудиш ҷош сахчаа кард унош барои ҳамун старикоя барои падаромонай и барои бачаҳои ёша ёш тағирои ёше ки ҳастанд ки бародаро чӣ ҷое чӣ ша танқисӣ мекашанд бародаро аллоҳ шоҳидай бисёр занг мезанад ки ака кам мерем кам ҷиф мекавдастанд ма пешниҳодшон мекунем занг мезананд мега ба худо гапат надорем на самом деле мақсад ҳаста ана бародарое ки бо ҳамун қисми мардонагида рафтем бо ҳамусу мерем камера ҳозир хушро местай бародарое ки ҳамин мардонагитон майда аст бародарои азиз мардонагӣ майда ҳай бародарои азиз и курс дорад занг мезанед бародарҷоно барои калон кардан диагонал ширина любой намуд любой тарафаш кароче занг мезанед меге хишру мефаҳмонанд то ки чӣ кор кардан дар кор чӣ кор кардан дар кор баъд мита результат бародаро ман ида мегумтон ки бародарҷоно ин як чизе ҳастае ки вақте ки истифодаш бурдӣ бародаро я минута намегира қади харк наҳоед бута не бародаро и мақсад майда майда ҳай аҳамият битен мефаҳмед тағиро мара ҳарчи нанависонед аҳамият битен карочи мефаҳмед бо зангш бизанед мегатон ки чӣ кор кандар кор чӣ хеле кандар кор бародаро масъалаи ҳамиш даҳам тағира лайк ҳавза нигаҳ ки просто марам занг мезананд мегӯянд ки ака дар кори ҳамин хел чизо дар кор ҳастанд хай ман мегӯям ки ҳамин хел чизо ҳастанд ҳастанд ба воситаи оператсияшам ҳастанд бародаро мисол ҳамин 4 то 5 сантиметрай ба воситаи оператсияшам ба воситаи ҳамишам воситаи оператсияша вай духтуро медонанд ки чӣ хел мекунӣ инамучам ҳаст бародари азиз барои ҳам қадар ман тавсиятон метам мегирен бигирен намегирен ҳеҷ бародарҷон ягон чиз нест чизе ки аз ман ҳаст ман пешниҳодтон кардам рӯғани сиёҳдона бародарои ҳаст рӯғани дури бугӯй то есть собуни дури бугӯй собуни дурид меёвам любой намуд чизит меёвам рӯғани сиёҳдона любой намудиш бародарҷоно шерои нар нигаҳ кунед як чиза хостам бугум то фаромӯш кардам чӣ буд асал бародари азиз асали тоза ҳастай асали ғармҷона ай ғарм
занг бизанем бародари азиз асалои гарм ҳаст ва бародарое ки масъалаи мӯи сар барои мӯи сар гуфтен мӯи сартон сафед ҳаста бародаро мақсад шампуно ҳастан ман худам лично худам мешу мақсад истифода мебарам бародари азиз ана и нигоҳ кунем бародари азиз шумо мисол овбозӣ мекунен ҳамира овбозӣ мекунен мемонениш ҳами хел места бародари азиз як ҳафта да худ як бор ҳар ҳафта якборӣ бушуд дастачне ҳаму хел мерава сиё ино чизе нестанд ки аку сунъӣ бугӯй бигира сиёҳ кунанд ӯ хел нестанд бародари азиз не ки сиёҳ мекунанд чем крем кардана чем лак кардана чем механданд охир чем крем кардана чем усуси кардан бародари азиз мақсад мерава сиёҳ мекунанд усуси мекунанд хина мезананд то же самое ҳамиам ҳаму хел ира просто мешӯй ва барои мӯи сар нарезондан ҳаст ин намуд шампуно ҳастай бародари азиз ин намудошам ҳастай ҳами барои ирам ҷеба кидад мезани ҷура ирам ҷеба кидад мезани ҷура ман намедоним дуюмша дори ё ки сеюмша дори мехези мера ҷура пешаш фаҳмиди ира аксечор бародар ҳастан ҳами меравам ватами ин қирикай удобния да ҷеба кишта мезанашува ҳами хел мерава агар бигӯяд чанgai барои крема барои дӯст пӯстаам хеле ино бароям хеле крем фрем ҳастай ин намудош ҳастай бародари азиз ман касера ки гуфтам тамошом ки каду медона ки ман кира гуфтаистам мақсад яъне ки бародари азиз ҳаст ҳамин чизо ҳаст духиёи беҳтарин дорем бародарҷоно бисёр духиёи хуб дорем бо мегӯм бародари азиз видеом камтар дароз шед мақсад душном ҳақорат накунен хай мо ҳам як чизе кардастем ки шумо да ишон мутем ва бародарое ки нигоҳ кунен чӣ намуд ҷойнамозо ҳастай бародарҷоно нигоҳ кунен абача кампирио ча дар як табиги падаркароe ки сағира дар ден раждениш ё ки нигоҳ кун ина нигоҳ кунен нигоҳ кун чӣ хел базебай кампирио ча дар як табиги ден ражден дарои ки сағира калонат кардай ҳози худе ки зан гирифта зандор шуда ҳоз барои хистоманат боша мегири роӣ мекунӣ ҳозам хистомат буга ай осмон ситорам биёр мегири ай осмон ситораш мебари барои модарат роӣ намекунӣ барои қадар бигирем барои модарора роӣ кунем бародари азиз инҷа ҳаст чандин намудош ҳастай аз китоби қуръон ҳастай инш ҳастай ранги дуторвори ҳастай дидем бародари азиз мақсади як чизе ҳастай ки ҷойнамозакша мегирам мемонава хидакша кашол мекунам мегӯяд ки ай дасти бачам агар дар ғарибӣ бошӣ мегӯяд ки оҳ и бачама ма бояд худтон медонина ки ин ҷойнамозе ки бачаам роӣ кар да бачаам бимбарам аз саҳар то бегарад як кампир дар ҳаққи дуо мекунад барои ҳамқа бародарҷоно метонен муроҷиат кунен ва чӣ гуфтанем шалпарам шидем бародари азиз ин намуд иҷа ҳастай бародарҷоно ҷойнамозои беҳтарин ҳастай ина омагиай замбури асал ин намудаш ҳаст бародарҷоно барои ишам барои ҳамин чия мақсад бародари азиз барои ҳамхобагира зиёд кардана бародарое ки ҳамхобагира зиёд мехоҳем бикунем ин намудошам ҳаст бародаро ино безалалан бародаро асалан ими чиста асалан баъд духиё бародарҷоно ина духиёра диден ина нигоҳ кунем ин тарафқати ҳама омагия ина мина ҳоз ман ишонтон метавам бародарҷоно ина и духиёе ки дар иҷа тайёр кестем тайёр мекунем мемонем чиста клиентҳо бародарое ки харидорӣ мекунанд барои бародаро тӯҳфа карда мешавад ва шерои нар хоҳиш мекунем аз шумо ҳамин падаркое ки ҳозир рафтестай ҳамин чизое ки мо амонат дар мо истодагиай бародарҷоно ҳамира бинависонем ки мо чӣ кор кунем агар ки бисёр бинависонем ки бобои лангари як эфири дига кун мақсад ҳамин ду ташкил ҳамин хел падарка ма розием бародарҷоно ду таш мекунам марҳамат коми дар пиғалтит бигирам чиша қариб 20 минут шид қариб 20 минут шид ира ман ҳуиш метавам ба ҳазур тамошо мекунам мақсад узри зиёд ҳам бародаро барои видео дароз шидан худо нигаҳбонтон боша дар амони аллоҳ бошен номерода метавонед ки смела занг бизанед дар амони аллоҳ бошед